салом дӯстони азиз. Бисёр гап задан барои мо мушкил аст, чун як фоҷиаи рух дод дирӯз шаб. ин саҳар хабардор шудем, як хоҳари тоҷики мо дар Небраска ба ҳалокат дучор шудан. автоҳалокат, яъне авария. дар натиҷа он кас ҷон додан. 3 фарзанд аз он кас боқӣ мондааст. яктои онҳо бо бисёр як ҳолати вазнин, ҷароҳатҳои вазнин ҳоло дар больница бо ҳаяташ мубориза бурда истодааст. дутои онҳоям ҷароҳат бардоштаанд. бисёр як ҳолати вазнин, чун фарзандон ҳам модарро аз даст додану ҳам яктои онҳо бо ҷони худ мубориза, барои ҷони худ мубориза бурда истодааст. дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо илтимос мекунем, ёрдам лозим. дирӯз як духтарчаи 11-сола аз маргаш хабардор шудем. ҳоло аз дирӯз дур нарафта, имрӯз бо ин хел ҳолат. дӯстони азиз, падару модари ҳаваи хоҳари тоҷикамо бисёр илтимос доранд ки ҷасади фарзандашонро ба Тоҷикистон равон кунем. ман медонам бисёр шумо мегӯед ки чаро дар ин ҷо намегуронанд. хай ба фикри ман ҳар кас мехоҳад ҷои охират не хонаи охираташ, яъне ҷое ки ӯро гур мекунанд хоки ватани худаш бошад, дар наздикии наздикону хешу таборон. барои ҳавай ҳоло мо бояд ҷасадро ба Тоҷикистон фирсонем. гурӯҳи корӣ ташкил карда шуда, бачаҳо ёрдам карда истоданд. бисёр мушкилиҳо бисёр аст. барои ва аз ҳамаи шумо илтимос мекунем, ёрии худро дареғ надоред. ин хоҳари мо 1 сол нашудааст бо фарзанданашон ба амрико омаданшон грин карда буридагиянд ба фикрам. ҳоло бисёр мушкил аст ҷасадро аз Небраскаро ба Тоҷикистон фирсондан. ҳол сари ин масъала акаҳои тоҷик дар Небраска кор карда истоданд. аз ин ҷо аз Нью-Йорк бачаҳо кор карда истоданд. аз шумо як каф дуо барои он фарзанди 9-солаашон ки бо ҷони худ барои ҷони худ мубориза бурда истодааст ва каме бошад ёрӣ, чун медонед ин ҳама бисёр қимату гарон аст. фирсондани ҷасад, ҳоло мумкин ки фарзандонашонро равон кардан лозим мешавад. як бисёр мушкил аст. ҳозир вай фарзандашон дар ҳолати вазнин аст, ин дутаашам ҷароҳат дорад. намедонам ҳоло чӣ мешавад. аз шумо як каф дуо ва ёрӣ. ассалому алайкум. як бор дигар дӯстони азиз, имрӯз бо як хабари нохуш дигар ба аҳли тоҷико дар Америка. як хоҳари азизмон ай Небраска, соҳиби 3 фарзанд, 1 сол шудааст омаданша Америка. мошини худаш қатӣ биромадааст, рағда қатӣ фарзандош ки авария мекунад, худаш ҷо ба ҷо вафот мекунад. кӯдакош зиндаан дар больницаан. якташ амхел вазвини аста ки дар ҳаққи ҳамаш дуо кунем ки аллоҳи меҳрубон шифошон буда. дар ҳаққи гузаштагон аллоҳ раҳмат мағфират бикунад. ба падару модари ҳамин духтарак, ба ҳамаи пайвандонашон сабри ҷамил аллоҳ ато кунад. бисёр зиқ шудем. тоҷиконе ки дар Америка ҳастен, ина гофанд шамондем. ҳамаи блогерози гофанд монесан страничкошонда дорен. чанд суми метонен хайр кунен. ҳамаи хайри кардагитон рӯзи қиёмат дастгиритон мешавад иншааллах. фарзандакҳои полностью бесоимон бечора худашро надошта, худакш тоқа буда амиҷо омада ки набо дами Америка ба сад ҳавас омада ки. ҳамада салому алайкум. инҷа дар я чандта видео буромадаи сарилса мега ду духтараки блогер будан, авария кардан, мурдан. худо раҳматшон кунад. меган қафои мурда ё гапи хуб биза ё гап наза. хоб инҷа дигар савол ба миён меояд. марги ҳамво ина кадоми шумо да дарс шид? баъди марги ҳамво ина ҳама диданам ӯро. ина кадом раққоса ай раққосагишмо, кадом ҳаромхӯр ай ҳаромхӯришмо, кадом дӯзд ай дӯздишмо, кадом ина мошенник ай мошенникишмо. ин марг ёшӯи пирӣ надорад. мо ҳам ранги ҳамво мерем, имрӯз ҳастем, пага нестем. баъд ҳами тоҷикои мо як хислати хуб доштан. агар дар ёдтон бошад, дар қишлоқҳо ё дар ҳами шаҳр ягон ҷо дар ҳамсояи дар ба деворш мемурд, мақсад моҳош қа телевизор тамошо намекарданд. дар мусибати ҳамво чона ҳис мекарданд, мегуфтанд ки ҳамсоя мусибат дорад, тамошо накунед. авози боша чӣ?
сар мехеза ҳамсоя мурда мега медурая худо раҳматиш кунад мебурая мурда мебурая занг мезанам алё чӯ кардед бега арсура тавка дача рафтисти бега очирати таями ира ҳеҷ ка гадат када наметуна и мард ёши пира нигоҳ намекунад баъд ҳамун апаакое ки ҳастен ку шайтонако ё хоҳаракои шайтон ё не хеле мардакое ки шайтонакен ку гури та ҷидо гури ӯ ҷидо дар гури ӯ ҷавоб мета охир ҳамин паат шуморам ҷавоб метенолед ҳамин апаву хоҳаро ҳамин акаву додаро шумо да ҳамин раҳо бурдед ба айнами гапотон. салом ба ҳама. ман на ягон насиҳатгарам на ягон блогерам, лекин ашоти ҳамин духтарако да ҳамаи ҷо мурдани ҳамёнам партофта истен да комментария медрои фақат бачаҳо гуфтаги ҳаром мурдагиян як-ду одами чиз кам шид ҳаром кам шид гуфта ба кадом ҳақ ҳамин гапа шумо мегӯед? шумо ай куҷо медонед ки ино ҳаром мурдагиян? чӣ ба рӯи либос одама баҳо метиҳед? хутон бегуноҳед? кадом яктаи шумо вообще гуноҳ надоред? лишна ҳамон одамое медоранд ҳамин комментариҳоро мекунанд ки ҳаёташда намоз хондагӣ нест. ман ду додар дорам. вақте ки як каса мурдаша мешнавам интернетда сразу додарома занг мезанам. ман ҷонам меброд. мурда як каса мефаҳмам ҷонам меброяд. шумо чӣ хел ба кадом виҷдон шумо ҳамин гапҳои сахту қабеҳа мезанед дар комментария? шумо хоҳар апа хитон надоред? як бор камтар фикр кунед ки яке дар ҷои ҳавои хоҳару апаи хитон мебуд. бояд намемурд. қанчуқ буд, ҳаром буд, чизе буд набуд, ва ёш буд, бояд зиндагӣ мекард, бояд намемурд. мо ҳамаи духтарҳо вақте як бачаро мебинем ки мурдаст ягон бор гапи ганда задагӣ нестем. кадом духтар дар комментарияи бачаҳое ки мурдан аввалияда гуфтаге ки ҳаром мурд, ай ҳаромӣ омадагӣ буд? барои чӣ ин қадар паст мезанен духтараи тоҷики хитона? бас кунен, намонен, видеоҳошона намонен. валлоҳи қасам ай рӯзи мурдани вай духтарако ман ба худ нестам. ягон дастам ба корам пеш намеравад. аз барои аллоҳ бас кунен, гапҳои қабеҳ назаненшон. хеле ки медонед дар инстаграм як-ду духтарака наворша мемонанд мошин задааст, намедонам чӣ ҳолат шуда, маълумотам росӣ надорам. худо раҳматшон кунад. лекин мардум аҳамият метавонад як хеле ба худо ранги тупоен, як хеле беақлен, чунон девонаи шуморо фаҳмида наметавонам. ҳатто ай марда хайб қабилистиян. ӯ духтаракои хел гуноҳ кардан, хешидан, гуноҳ кардан, хешидан. охир кардай накардай дата чӣ? ту саволша ҷавобша метай. чӣ ба шумо ай марда хайб накардед? изо намекашем, била да тао тупоен, як хеле галуен ки мардаро мебинед суратша мебинед ки ӯ хел кардай, ӯ хел кардай. о ҳар чӣ кардай накардай, на фарзанди падартай, на апад наша, на ҷавоб метӣ ту дар ин кор. туда чӣ? туда чӣ фарқ дорад ки баъд чӣ кор кард накард? танҳо гӯ худо раҳматиш кунад. ҳамонам гуфтаи нести лучи нагӯ. лекин ай марда хайб накардем, ба худо бас кунем. як хеле беақлем, блядь.